ин мавзеъ ҷои дӯстдоштаи бозии кӯдакони маҳал гардидааст. Дар асл ин ҷо кӯдакон бояд дониш мегирифтанд. 3 сол боз онҳо интизори мактаби нав дар ин мавзеъ мебошанд. Як бача дорум ба умед ки ба мактаб рава рашти таракай сад фикр мекунам я мошин мезанаш як камаз мезанаш ягон чи мезанаш пурай қарибак хубай ки дайда миёда пеши худам духтар дорам духтаромон калонштаги мактаб гуфта ми заминам кандан ами санг рехтан то ами ҷара овардан ай чи ҳисоб бас каданша намедонем. санги асоси мактабро моҳи сентябри соли 2020 зимни сафари кӯрияш сарвари давлат эмомалӣ раҳмон гузошта буд. Сохтмони бино ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатӣ иқдом шуда буд. Тибқи лоиҳа бинои мактаб дуошёна буда барои 480 ҷои нишаст дар дубаст пешбинӣ шудааст. Вале пас аз боздиди раис ҷумҳур кори ин ҷо шурӯъ нашуд. иқдом барои сохтмони мактаб аз ҷониби сокинони деҳа гирифта шудааст ва онҳо моҳҳо кӯшиш ба харҷ доданд ки ин иқдоми онҳо қабул шавад. ман ҳамчун раиси маҳалла даводар карда ҳамин замина фонди махс гузаронда 72 сотиқ замина барои сохтани мактаб ҷудо карда гирифтем. буҷат кардем, сертификат карда тайёр кардем, мурида пешниҳод кардем. 6 моҳ давом кард. 6 моҳ қариб давом. танҳо ин тобистон соҳибкорӣ пайдо шуда чоҳбун ё худ катлавани онро кандааст, вале боз ҳам сохтмон ба таъхир уфтодааст. солҳои 90-ум ин ҷо ҳамагӣ 6 хона мавҷуд будааст. аз ин рӯ сокинон ин ҷоро деҳаи 6 хона ном мебаранд. имрӯз бошад шумораи хоҷагиҳо ба 300 адад расидааст. то ҳол сокинони маҳалла ба ягона мактаби наздик ҷойгир дар поёни деҳа мераванд. мактаби рақами 45 барои 240 нафар хонанда пешбинӣ буд, вале ҳоло то 790 нафар ба таҳсил фарӯ гирифта шудаанд ки 250 нафари онҳо аз деҳаи ибрати боло ё худ шашхона мебошанд. сол ба сол хонандагони деҳаи мо зиёд шуда истодааст. аммо синфхонаҳо дар соли хониши 2023-24 омода ҳаст, тайёр аст ки мо ҳамаи хонандагонро фаро гирем. ғайр аз душворӣ бо ҷои нишаст, масофа то мактаби кунунӣ барои кӯдакон мушкилӣ эҷод мекунад, бахусус дар фасли зимистон. дар зимистон рафта наметавонанд, дар гармиҳо намепурашон бираванд, ягон вақт қариб 2 моҳ нарафтанд, хунукиёда нарафтанд, мераванд миёянд касал мешаванд ай хунукӣ. чи ҳодисаҳо шида дар ами замистон гудак ки чанд нафара мошин зад ғалтид велик зад. сабаби ба таъхир уфтодани сохтмони мактаб маълум нест. дар вазорати маориф ва илм ба муроҷиати азия плюс ваъда доданд масъаларо баррасӣ карда ҷавоб медиҳанд, вале то санаи пахши гузориш бо мо касе тамос нагирифт.